ҷиҳати татбиқи нақшаи чорабиниҳо бахшида ба соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ ва иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон чорабинӣ тарбиявию маърифатӣ дар мавзӯи маърифати ҳуқуқӣ василаи муҳими худшиносӣ баргузор гардид. Дар ҳамоиш доир ба баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии ҷомеа, тадбирҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҷиҳати пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ ва ҷинояткорӣ миёни наврасону ҷавонон мақолаҳо пешниҳод шуд. Таъкид гардид ки омӯзгорону кормандони донишгоҳ бояд дар самти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ ва ҷинояткорӣ миёни наврасону ҷавонон, пешгирии тамоюлҳои бегонапарастӣ, тарғиби фарҳанги миллӣ, тарбияи наврасону ҷавонон дар роҳияи ватандӯстӣ, риояи қонунҳои миллӣ оид ба масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва танзими ҷашну маросим аз пештара бештар масъулият эҳсос намуда, пайваста дар самтҳои мазкур тадбирҳои зарурӣ андешанд. Дар раванди бунёди ҷомеаи пешрафта ва адолатпарвару ҳуқуқбунёд, маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон нақши беандоза муҳим дорад. Сатҳи баланди маърифати ҳуқуқӣ шароит фароҳам меорад, ки шаҳрвандон аз ҳуқуқҳои худ истифода баранд, масъулият дошта бошанд ва ба имкониятҳои баробар, аз ҷумла имкониятҳои ҳуқуқӣ тавассути волояти қонун дастрасӣ дошта бошанд, ки ҷиҳати дастёбии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳадафҳои олӣ ворид шудан ба қатори давлатҳои пешрафтаи ҷаҳонӣ мусоидат намояд. Таълиму тарбияи ҳуқуқӣ дар баробари тарбияи сиёсӣ, ахлоқӣ, меҳнатӣ, эстетикӣ ва намудҳои дигари тарбияи инсон хеле муҳим мебошад. Зафар Қаймузода, Баҳодур Истам, Душанбе, Ахбор.